иброҳим бия пия се нафарро ҳамроҳат гирифта ба беморхона бирав. кобусро танҳо нагузоред, на дар роҳ ва на дар беморхона. зуд бошед. фаҳмидам қумандон. шуно кунед. бародар, ту як сарбозро барои як даҳон сухани нолозим мекушӣ. ту набояд ин корро бикунӣ. ба куҷо меравӣ козгон? аз он ки полисҳо бикушанд ман туро кушам беҳтар аст. нафаре дар пешбударо ҳамин ки фурсат пайдо шуд, аввал 2 нафари пеш, сипас 3 нафари оқибро нобуд кардан лозим меояд. ҷанговар қисмати навбатиашро пагоҳ соати 19 дар канали Нурангиз филм тариқи VPN тамошо кунед.